салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз. Ҳама каса хуш омадед ба канали Олмонии содда. имрӯз мехостам як каме маълумот оиди сифатҳои тасрифшаванда ба шумо гуфта гузарам. сифат дар забони олмонӣ дар ду шакл истифода мешавад: тасрифшаванда ва тасрифнашаванда. мисол: Der Wagen ist neu. Мошин нав аст. яъне дар ин ҷо нигоҳ мекунем, сифат тасриф нашуд. ва як мисоли дигар меорем, ки дар он ҷо сифат аллакай тасриф шудааст. Der neue Wagen ist kaputt. Мошини нав вайрон аст. ё ин ки мисоли навбатӣ. Das Buch ist alt. Китоб кӯҳна аст. Das alte Buch ist zerrissen. китоби кӯҳна даридагӣ аст. яъне нигоҳ мекунем, дар ин мисоли дуюмин сифат тасриф шудааст. инак сифат дар якҷоягӣ бо исм ба вазифаи муайянкунанда дар шакли тасрифшаванда меояд. вобаста ба ҷинс ва падеш тағйир меёбад. инчунин дорои шумораи шакли ҷамъ мебошанд. инак нигоҳ мекунем ба ин таблица. сифатҳо дар ҷинси мардона, занона ва миёнаи шумораи танҳо бо артиклҳои муайянӣ ё бо ҷонишинҳои ишоратӣ бандаки «э» қабул мекунанд. нигоҳ мекунем Der neue Wagen, яъне инҷа артикли муайянӣ аст, сифати мо бандаки «э» гирифт. ё Dieser alte Schrank. дар ин ҳолат, яъне ҷонишини ишоратӣ ва сифат бошад бандаки «э» гирифт. дар ҷинси мардона. дар ҷинси занона нигоҳ мекунем. Die neue Lampe. дар ин ҳолат низ баъд аз артикли муайянӣ сифат пасванди «э» гирифт. ё Diese alte Vase. дар ин ҳолат баъди ҷонишини ишоратӣ сифат низ бандаки «э» гирифт. ва нигоҳ мекунем дар ҷинси миёна. Das neue Buch. баъд аз артикли муайянӣ инчунин сифат бандаки «э» гирифт. Dieses alte Bild. дар ин ҳолат низ сифат бандаки «э» гирифт. инак нигоҳ мекунем ба таблицаи дуюм. сифатҳо дар ҷинси мардона, занона ва миёнаи шумораи танҳо бо артиклҳои номуайянӣ ва ҷонишинҳои соҳибӣ бандакҳои артиклӣ муайянкунандаи «р», «э», «с»-ро қабул мекунанд. мисол, нигоҳ мекунем дар ҷинси мардона бо артикли номуайянӣ ein neuer Wagen, яъне бандаки «р» гирифт сифати мо ҳангоми тасриф шудан бо артикли номуайянӣ. Mein alter Schrank бо ҷонишини соҳибӣ бошад, сифат ҳангоми тасриф шудан инчунин бандаки «р» гирифт. дар ҷинси занона низ eine neue Lampe, ё ин ки meine alte Vase. дар ин ҳолат сифатҳо бандаки «э» ба худ гирифт. ниҳоят дар ҷинси миёна ein neues Buch. ҳангоми артикли номуайянӣ сифати мо бандаки «с» гирифт. ё mein altes Buch бо ҷонишини соҳибӣ, яъне сифати мо бандаки «с» гирифт. ниҳоят таблицаи навбатӣ. сифат ба ҷинсияташ дар ҳолати беартикл истифода бурдан айнан ҳамон бандакҳои «р», «э», «с»-ро қабул мекунад. нигоҳ мекунем, яъне исми мо бе артикл ё ҷонишинҳои соҳибӣ ё бе ягон чӣ омадааст, танҳо бо сифат. Neuer Wagen, яъне дар ҷинси мардона, Neue Lampe дар ҷинси занона ва Neues Buch дар ҷинси миёна. ва дар шакли ҷамъ бошад Neue Bücher, китобҳои нав. инак таблицаи навбатиро менигарем. ҳангоми истифода бурдани сифат дар шумораи ҷамъ бо артиклҳои муайянӣ, ҷонишинҳои ишоратӣ ва ҷонишинҳои соҳибӣ бандаки «n» қабул мекунанд. Die alten Bilder ё diese alten Bilder
ё meine alte Bilder. Дар ҷинси мардона die alten Wagen, meine alten Schränke, diese alten Tische. яъне нигоҳ мекунем бо артикли шакли ҷамъ ё ҷонишини соҳибӣ ва ҷонишинҳои ишоратӣ сифат ҳама вақт бандакҳои n гирифта истодааст. Инчунин дар ҷинси занона низ бандакҳои n қабул мекунад баъди артикли муайянӣ, яъне ҷонишини соҳибӣ ё ҷонишини ишоратӣ. Дар ҷинси миёна низ инчунин сифатҳои мо дар шакли ҷамъ бандакҳои n қабул мекунанд ба монанди die neuen Bücher, meine alten Bilder, diese neuen Wörter. инак ба шумо як машқ дода мешавад, то мавзӯи имрӯзаро каме дар худ мустаҳкам намоед. шумо метавонед видеоро дар пауза монед ва машқро ба ҳузур ҳал кунед. баъд аз якчанд сония барои шумо мо ҷавобҳои машқро менависем. умедворам мавзӯи имрӯза ба шумо фаҳмо буд ва агар ин видео беш аз 200 лайк ба худ